Чӣ хел шудеста? Ҳама каса бихонед қатъин. Да тай хона дига ман нестам, дига ман нестам. Да тай хона да ёдат баро, дига нако ман намеёбим мара да тай хона. Да тай хона дига ман нестам, дига ман нестам. Да тай хона да ёдат баро, дига нако ман намеёбим мара да тай хона. Да ёдат ҳаст ман мештум да тай терезат ба фикр мегуфтӣ. Бо ҳами придурок омад гитара да дастам нағз медиду чендугона тоиста оиста хоҳарат мара гуфт язна. Да ёдат ҳаст яким бор гап задем май пеши да пеши як ду омада наздиктар бишӣ. Гуфти сарости май мара да ёдам мондай ҳамаи гапҳо то охирон нигоҳта. Да ёдат ҳаст яким бор дар оғӯши гармам. Да ёдам ҳаст яким буса то хурд сарам суҳбат дар телефон ай шав то саҳара. Бераҳмона ту бурдаи дили мара. Рӯзое ки будем якҷоя мисли мӯъҷиза зиқ мешидем вақте мегуфтанд дунёра ду рӯза ишқи мо мегузара асрои асра намеша тамом ҳамаи ишқ буда назармон. Да тай хона дига ман нестам, дига ман нестам. Да тай хона да ёдат баро, дига нако ман намеёбим мара да тай хона. Да тай хона дига ман нестам, дига ман нестам. Да тай хона да ёдат баро, дига нако ман намеёбим мара да тай хона. Ним соат монда буд то сар шавӣ баҳора, ишқи нотакрора, фасли бебаҳора. Сабати гил дар дастам азоқ карда ошиқора. Мерам пеши хонат ҳуй ки дарора. Парида парида мерам ки як бор бинам ҷона. Раҳда дидамат бо ёри дига. Нигоҳ кардам сабати гил ман хандида. Нигоҳ ки дар чашмом хушрӯ нигаҳ ки мара. Охирон бора ки истодум да бар дига намебинӣ. Дод наза нагу нара. Ҷамъ кай замин кавалер ташмара. О осмони соф дига наметова да назарам. Номта мегирану оу мешава ҷигарам. Мегуфтум фариштаҳо да тори сар ки неништи мара. Бозӣ ки мусиқӣ гиря ки гитара. Да тай хона дига ман нестам, дига ман нестам. Да тай хона да ёдат барор, дига нако ман намеёбим мара да тай хона. Да тай хона дига ман нестам, да тай хона дига ман нестам, да тай хона дига ман нестам, да тай хона. Да тай хона дига ман нестам, дига ман нестам. Да тай хона да ёдат барор, дига нако ман намеёбим мара да тай хона. Да тай хона дига ман нестам, дига ман нестам. Да тай хона да ёдат барор, дига нако ман намеёбим.